салот. Аввалин суоле ки бародар пага мембри бенамози ба намози пага мембри. вақте мурди паямбар гуфтеса, ин сухани паямбарай. мегӯяд ки аввал чизе ки тира рост мекунанд мепурсанд ҳаминай, намозта адо кардӣ ё накардӣ. аз ҳамин шуморо мепурсанд, бародари азиз. вақте пурсад ки намозта адо кардӣ ё накардӣ, охир баҳтарин мешавад ки мақсад ки хай нахондум ё ин ки охир и гапа гуфтанда медонӣ чӣ қадар, бародари азиз, барои ту хиҷолат мешавад. барои ин бародарои азиз, бенамоз набошед шумо. намозона дар ҳама ҳолат хонед. ҳар замон ҳамин соати умри шумо тамом шиданаш имкон дорад. ҳар замон. бедил мегӯ як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, то қавристони ҳамун ки мебаранд мегуронанд, байни қавристону байни ту мега як ваҷабай, дур нест. як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, дар сари мижгон чӯ ашк истодаӣ, ҳушёр бош. ранги ҳамин ашки сари мижгонӣ, ё ин замон меафтӣ ё замони дигар. бояд шумо барои чӣ паямбар мега истаида лилмавт қабла нузули лмавт, пеш аз оне ки марг ба суроғат меяд тайёр бош. тайёр ба маънои ин нест ки пушокома пушомо бишинам. тайёр ина ки намозаком хондагиай. касера дар ҳаёт тӯҳмат накардам, ҳаққи касера нахӯрдам, зани касера дастдарозӣ накардам, ай ҳаромҳои ӯ истифода накардам. бародар, тайёрим ҳаминай, ҳама тараф тайёрам. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтааст ки то агар тайёр набошӣ, сарта дар болиш намон. тайёр ка ҳамара сарта болиш намон, шояд дар ҳам хобу ҷонта бигирам. барои бародарои азиз, аз Аллоҳ битарсед, ки зеро ҳаққи тарсиданиам дорад. худо парда кунад ин кору рафторои мо ва шуморо, ки вақте дар мо ва шумо ин амалҳо набошад, айбе дар мусалмон. худованд бозам хайртон имонатонро комил кунад, майлу муҳаббату хоҳиштонро бо ба дини худо зиёд гардонад. ҳамеша шумо ки дар ғарибием, дар сафарем, худованд коротонро кушоиш битаву баро битаву ва аллоҳи меҳрубон бозам тавфиқотонро зиёд кунаву худо тарситонам зиёд кунад, барору баракаттон битаву ва аллоҳи меҳрубон гузаштагонтонам раҳмату мағфират кунад, бемориётон шифо бикунад. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله.